навиди бомдодист аз радио зуди тақдими шумо бинандагони бениҳоят азиз рӯзи ҷумъаи саидро бароятон шод бош мегӯям. Умедворам рӯзатон бобарор бошад. имрӯз 29 ноябр ва соат бо вақти Прага 7 субҳ аст ва ман чун ҳамеша омода ҳастам ки хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо бирасонам. Сипос ки субҳи худро бо мо оғоз мекунед, аммо ман шурӯъ мекунам аз вазъи боду ҳаво. дар Прага ки ҳамин ҳоло ман аз ин ҷо бо шумо суҳбат дорам, ҳавои боронӣ дар назар аст. эҳтимол меравад ки гармӣ ба 8 дараҷа бирасад. дар Москав низ имрӯз ҳаво каме гармтар мешавад нисбати рӯзҳои қаблӣ. рӯзона борон меборад, гармӣ 2 дараҷа хоҳад буд. дар пойтахти Тоҷикистон ҳаво офтобӣ, сарорат ба 13 дараҷа мерасад. Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев, президентҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дурнамоии ҳамкориҳои ду кишвар дар арсаҳои иқтисод, тиҷорат, нақлиёт, фарҳанг ва маорифро баррасӣ карданд. мулоқоти сарони ду кишвар шаби гузашта дар ҳошияи мулоқоти дуввуми машваратии сарони давлати Осиёи Миёна дар Тошканд доир шудааст. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 28 ноябр аз Бишкек ба Тошканд рафт. дафтари раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки ҷонибҳо ба афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни ду кишвар карданд. ба гуфтаи манбаъ, тарафҳо барои рушди иқтисод амалӣ шудани тарҳҳои муштаракро муҳим донистанд. оқои Раҳмон ҳамчунин президенти Ӯзбекистонро ба Тоҷикистон даъват кардааст. тибқи ахбори расмӣ, Шавкат Мирзиёев ин даъватро пазируфтааст. Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар мулоқоти дуввуми машваратии сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ дар пойтахти Ӯзбекистон иштирок мекунад. интизор меравад дар нишаст ҳамкориҳои минтақаӣ дар бахши сиёсату тиҷорат ва нақлиёту фарҳанг баррасӣ шавад. нишасти аввали раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ моҳи марди соли гузашта дар шаҳри Нурсултон, остонаи собиқи Қазоқистон баргузор шуд. Парлумони Тоҷикистон тарҳеро қабул кард ки бар асоси он нигоҳ доштани ноболиғон бо калонсолон дар боздоштгоҳҳо манъ гардид. то ин дам масъулони боздоштгоҳҳо бо иҷозаи додситон метавонистанд ноболиғонро бо калонсолоне ки ҷинояти вазнин накарданд дар як ҷой нигоҳ доранд. Мавлуда Мирзозода, вакили Маҷлиси намояндагон, рӯзи 28 ноябр ҳангоми муаррифии тарҳ гуфт, бар асоси тағйироти дигар минбаъд дар ҳолати шикояти ноболиғон аз шиканҷа дар боздоштгоҳҳо табибони мустақил онро месанҷанд. ҳангоми ворид шудани муроҷиат бояд 3 пизишк барои муайян намудани дараҷаи ҷароҳати ноболиғон ҳатман муоинаи тиббӣ гузаронанд, афзуд вакили тоҷик. ба гуфтаи Мавлуда Мирзозода, ҳадаф аз тағйироти нав мутобиқ намудани қонунгузории Тоҷикистон ба меъёрҳои байналмилалӣ аст. 4 соли пеш дар миёни беш аз 100 кӯдаки боздоштшуда таҳқиқоте гузаронданд. натиҷаи он муайян кард аксари кӯдаконе ки маъмурони пулис дастгир мекунанд мавриди таъхиру шиканҷа ва бадрафторӣ қарор гирифтанд. ҳамин пажӯҳиш дар Қазоқистону Қирғизистон ва Тоҷикистон маълум кардааст ки маъмурони пулис баъди боздошт бо ноболиғон бадрафторӣ ва ё ҳуқуқи онҳоро поймол мекунанд. аксо аз маросими ифтитоҳи дорухонаи Бойторӣ рӯзи 16 ноябр дар ноҳияи Тимур-Малики вилояти Хатлон сабаби танқиду масхараи мақомоти ноҳия шуд. дар аксое ки баъдан муаллифаш пок кард, вале онро дигар корбарон гирифта паҳн карданд, дида мешавад чӣ гуна духтарон дар либоси баҳорӣ даст пеши бар иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳия Фотеҳ Аминзодаро пешвоз мегиранд. баръакси духтарон, Аминзода ва ҳамроҳонаш либоси ғафз пӯшиданд. корбарон бо дидани аксҳо рафтори мақомотро ҷабр ба духтарон, хушомадгӯӣ, сирояти шахспарастӣ дар сатҳи поён ва тақлид ба раиси ҷумҳур номиданд. дар ҳукумати ноҳияи Тимур-Малик гуфтанд, ин кори хонандагон ихтиёрӣ буд ва хушҳолии онҳоро аз ободкорӣ дар ноҳия нишон медиҳад. зуҳрои Маҳмадсаид, раиси ҷамоати кангурти ноҳияи Тимур-Малик ки дорухонаи Бойторӣ дар он ҷо кушода шудааст, ба радиозудӣ гуфт, воқеан он рӯз ҳаво сард буд ва худи ӯ либоси тирамоҳӣ дошт. вай афзуд, духтарон дар ҳавои сард зиёд наистоданд ва пас аз адои маросим зуд либоси гармашонро пӯшиданд. аксҳоро дар фейсбук Аслиддин Айниддин, раиси идораи ҷавонони ноҳияи Тимур-Малик гузошт, аммо пас аз танқиди корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз саҳифааш пок кард. мавзӯи ҷалби кӯдакону наврасон ба маросим ва бо либосҳои тунук дар фаслҳои сард ҳангоми сафарҳои президент ба минтақаҳо солҳо боз вуҷуд дорад.
соли 2013 дар ноҳияи Фархор кӯдаки хурдсолеро ки ба пешвози президент оварда буданд бо лаъни кӯдакона шикоят кард ки хунук хӯрдааст. Эмомалӣ Раҳмон он замон гуфта буд кӯдаконро набояд дар сардӣ ба пешвози ӯ биёранд, вале на танҳо ин ҳолат кам нашуд, балки зоҳиран дар ноҳияҳо ва дар сатҳҳои поин ҳам ба анъана даромадааст. соли гузашта Раҷаббой Аҳмадзода раиси вилояти Суғд барои чунин шеваи пешвозгирӣ танқид шунид. ӯро ҳам ки дар сар кӯлов ва дар тан либоси зимистона дошт, духтарон бо либосҳои тунук дар шаҳри Панҷакент истиқбол гирифтанд. Салтанат Равшанова, мудири мактаби рақами 3 ноҳияи Тимур Малик мегӯяд, аз волидони кӯдакон барои иштироки онҳо дар ин маросим ризоят гирифта буданд. Ягон мушкиле набуд. Бо чеҳраи гарм, дилу дидаи нарм ободиҳоро дида хунукиро ҳис намекунем, афзуд ӯ. хонандагон дар соати дарсӣ дар ифтитоҳи дорухонаи Бойторӣ иштирок карданд. волидайни яке аз духтарон бе зикри номаш гуфт, онҳо ҳам аз ҷалби фарзандонашон ба чунин чорабиниҳо розӣ нестанд. духтарам ҳамон шаб каме таб кард, шамол хӯрдааст. як меҳмони хориҷӣ меояд, ба пешвоз мебаранд. як кас аз ҷамоат мегузарад, ба пешвоз мебаранд. гуфта будам дигар наравад. он рӯз дар хона набудам, ҳамсарам иҷозат додааст, гуфт падари яке аз духтарон. пешвози мансабдорон сол ба сол дар Тоҷикистон ба як маъракаи пурхарж табдил меёбад. агар қаблан ин ба пешвози раиси ҷумҳур маҳдуд мешуд, зоҳиран раисони вилояту шаҳру ноҳияҳо низ намехоҳанд аз корвон қафо монанд. истифодаи кӯдакон дар чунин маъракаҳои пешвозгирӣ ҳамеша мавриди интиқод қарор мегирад. мунтақидон чунин пешвозгириҳои бодабдабаро наве аз шахспарастӣ медонанд, вале мақомоти сатҳи олӣ онро кори мансабдорони маҳаллӣ ва мақомоти маҳаллӣ дар навбати худ кори ихтиёрии сокинон номебаранд. Дональд Трамп, раиси ҷумҳурии Амрико, рӯзи 28 ноябр дар сафаре аз пеш эълон нашуда ба Афғонистон рафт ва дар пойгоҳи Багром бо нирӯҳои амрикоӣ мулоқот кард. ин нахустин сафари Дональд Трамп ба Афғонистон аст. генерал Марк Миллер, раиси ситоди муштараки нирӯҳои низомии Амрико, аз Дональд Трамп истиқбол кард. раиси ҷумҳурии Амрико сипас бо Ашраф Ғанӣ, раиси ҷумҳурии Афғонистон дидор ва гуфтугӯ кардааст. Трамп дар суханронии худ барои нирӯҳои амрикоӣ мустақар дар пойгоҳи ҳавои Багром гуфт, шумораи нирӯҳои амрикоӣ дар Афғонистон коҳиш хоҳад ёфт, вале ба таври мушаххас нагуфт ки чӣ теъдод аз нирӯҳои амрикоӣ кам мешавад. вай ҳамчунин изофа кардааст ки гурӯҳи Толибон хоҳони даст ёфтан ба сӯзиш бо Амрико аст, аммо бояд дид чӣ иттифоқе рӯй хоҳад дод. хабаргузории Reuters мегӯяд, Дональд Трамп дар ҳоле ба Афғонистон сафар кардааст ки эҳтимоли даст ёфтан ба сӯзиш бо гурӯҳи Толибон афзоиш ёфтааст. Дональд Трамп ҳангоми вуруд ба Афғонистон ба хабарнигорон гуфт, Толибон хоҳони даст ёфтан ба тавофуқ ҳастанд. мо хоҳони оташбас ҳастем. онҳо қаблан оташбас намехостанд, вале ҳоло хоҳони оташбас мебошанд. ба ақидаи ман эҳтимолан музокирот натиҷа бахш хоҳад буд, гуфтааст вай. дар ҳоле Трамп мегӯяд, музокирот бо Толибон дубора оғоз мешавад ки дар моҳи сентябри соли ҷорӣ гуфта буд музокирот бо гурӯҳи Толибон мурдааст. музокироти сулҳ бо гурӯҳи Толибон ҳудуди 1 сол идома кард ва Залмай Халилзод, намояндаи вижаи Амрико барои Афғонистон, бо мақомоти Толибон дар Қатар ин гуфтугӯҳоро пеш мебурд. ҳайати ҷумҳурии Чех зери сарпарастии вазири кишоварзии ин кишвар Мирослав Томан як сафари корӣ ба Русияро аз мобайн қатъ намуда ба ҷумҳурии Чех баргашт. гуфта мешавад ба ҳайат имкон надоданд аз Москав ба шаҳри Қазон парвоз намуда бо мансабдорони Татаристон мулоқот кунад. вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Чех рӯзи 28 ноябр гуфт, Москав то ҳанӯз шарҳе дар ин бора нашр накардааст ки чаро ба парвози ҳайат иҷозат надоданд. аъзои ҳайати ҷумҳурии Чех тӯли 10 соат дар фурудгоҳи Москав منتظر اجازت برای پرواز به قزان بودند. Эркин Сопоков, консули пешини Қирғизистон дар Истанбули Туркия, рӯзи 28 ноябр баъди даъват ба бозпурсӣ дар шаҳри Бишкек боздошт шуд. Консули пешинро дар доираи парвандаи қатли тоҷири чинӣ Эркин Сайматӣ бозпурсӣ карданд. шоми 10 ноябр дар як қаҳвахонаи дар минтақаи фотеҳи шаҳри Истанбул тоҷири чинӣ Эркин Сайматӣ кушта шуд. Сайматӣ дар суҳбат бо рӯзноманигорон нақл карда буд ки чӣ гуна бештар аз $700 миллион аз Қирғизистон ба хориҷ бурдааст. Полиси Туркия бо гумони қатли тоҷири чинӣ 3 мардро боздошт кард. марги Сайматӣ боиси аз мақом ронда шудани консули Қирғизистон дар Истанбул гардид. Вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон тасдиқ кард мошини дипломатие ки дар маҳалли қатли тоҷир дида мешавад ба консули Қирғизистон тааллуқ дорад. Сопоков натавонист шаҳр диҳад ки чӣ гуна мошини вай ҳангоми қатли тоҷир дар наздикии қаҳвахона пайдо шудааст. ба иттилои мақомоти Қирғизистон нисбати Сопоков 3 парванда боз шудааст. вай дар сӯистифода аз мақоми хизматӣ
کاری و درآمدهای غیرقانونی айбдор мешавад. додгоҳи ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе як сокини 29 солаи пойтахтро барои ташкили пойгаи ғайриқонунӣ гунаҳгор кард. ба маълумоти манбаъ, Фаридун Асатуллозода шаби 12 октябри имсол бо мошини BMW худ бо як ронандаи дигар дар кӯчаи исмоилӣ сомонӣ пойгаи ғайриқонунӣ ташкил намудааст. худи Фаридун Асатуллозода ҳарчанд дар баёноташ гунаҳгор худро намешуморад ва гуфтааст дар пойга иштирок надошт, вале ба қавли додгоҳ сабти навори ҳолати мазкур ва нишондоди шоҳид иштироки ӯро тасдиқ мекунад. ҳамин тавр додгоҳ Фаридун Асатуллозодаро барои ташкил намудани пойгоҳи ғайриқонунӣ ба маблағи 13750 сомонӣ ҷарима баста дар давоми 2 сол аз ҳаққи рондани мошин маҳрум кард. бояд гуфт ки қонунгузорони Тоҷикистон соли гузашта барои ташкили пойгаи ғайриқонунӣ дар роҳҳои кишвар ва онҳое ки мошини худро барои пойга доданд муҷозотро сангинтар карданд. ин муҷозот аз ҷарима дар ҳаҷми аз 12,5 то 15 ҳазор сомонӣ иборат аст. ҳамзамон ронанда ва соҳиби мошин ба муҳлати 2 сол аз ҳаққи ронандагӣ маҳрум мешаванд. барои такрори ин ҳолат 20 ҳазор сомонӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Тоҷикистон дар радабандии нави ФИФА Федератсиони байналмилалии футбол ки 28 ноябр нашр шуд 5 зина поин рафта дар байни 211 кишвар бо 1152 имтиёз дар ҷойгоҳи 121 қарор гирифт. дар феҳристи нави ФИФА Белгия ҷойи аввалро касб намудааст, Фаронса дар зинаи дуввум ва Бразилия дар зинаи севум ҷойгир шуданд. Тоҷикистон дар байни дастаҳои мунтахаби миллии Осиё ки ба АФК Конфедератсияи футболи Осиё шомиланд мақоми 23-юмро соҳиб шудааст. дар Осиё Ҷопон дар мақоми аввал қарор дорад, Эрон дуввум ва Кореяи ҷанубӣ севум мебошанд. аз байни кишварҳои пасошӯравӣ зинаҳои баландро дар радабандии ФИФА Украина, Русия ва Узбекистон ба даст оварданд. феҳристи ФИФА аз соли 1993 ба ин су тартиб дода мешавад. натиҷаи беҳтарини мунтахаби Тоҷикистон дар тамоми таърихаш дар радабандии ФИФА ҷойи 106 дар соли 2013 ва натиҷаи пастаринаш ҷойи 180 дар соли 2003 мебошад. ёдовар мешавем дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи дуввуми интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F бо тимҳои миллии Ҷопон, Қирғизистон, Мианмар ва Моғолистон рақобат мекунад. ва акнун аз қурби асъори хориҷӣ барои имрӯз мегӯем ки чун ҳамеша аз тарафи бонки миллӣ таъин мешавад. $1 9 сомониву 69 дирам аст, 1 евро 10 сомониву 67 дирам ва 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 151 сомониву 10 дирам, яъне нисбат ба рӯзи гузашта андаке поинтар аст қурби рубли русӣ. ва ин чанд хабаре буд ки ман барои шумо дар ин субҳи содиқ ва дар рӯзи ҷумъа гуфтам ва умедворам ки дар давоми рӯз моро ҳатман пайгирӣ мекунед, чун хабарҳои зиёд дорем ва фикр мекунам дидани гузоришҳои ҷолиб ва шунидани хабарҳои тоза барои шумо муфид хоҳад буд. моро ҳамроҳӣ кунед ва рӯзи бо бароре дар пеш дошта бошед.